соат ба вақти прага расода ҳаст ва ман Чалойгу Хоҷа омада ҳастам ки чун ҳамеша дар ҳамин вақт барои шумо бинандагони азиз сархати хабарҳои рӯзро бирасонам ва албатта фаромӯш накунед ки ҳамаи шумо азёнро бозам баъд аз расо 3 соат дигар, яъне соати 1 ба вақти прага, соати 4 ба вақти душанбе ва соати 2 ба вақти Москав дар барномаи хабарӣ мунтазир мешавем ва пешопеш мегӯям ки гузоришҳои зиёд дорем, хабарҳои муҳим дорем ва фикр мекунам барои шумо низ шунидан ва дидани ин матолиб ҷолиб хоҳад буд. Аммо то он даме ки барномаи хабарӣ шурӯъ нашудааст, таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳои рӯз. борону барф имрӯз ҳам сокинони Тоҷикистонро ба мушкил гирифтор кардааст ва офатҳои табиӣ дар кишвар зиёд сабт мешаванд. аз ҷумла Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон иттилоъ дод ки бар асари боронҳои шадид як ронандаи 40-сола ки аз Душанбе ба самти Хуҷанд дар ҳаракат буд бар асари резиши санг ҷон бохтааст. ҳамзамон ба иттилои масъулони ширкати АРС субҳи панҷшанбе дар наздикиҳои нақби Истиқлол бориши беист ва шадиди барфу борон идома дорад ва сел омадаву ҳолатҳои фаромадани санг зиёд аст. бино ба маълумоти оҷонси обу ҳавошиносии Тоҷикистон дар қаламрави кишвар то охири моҳи апрел ҳавои номусоид боқӣ мемонад. бинобар ин Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз шаҳрвандон мехоҳад ки чораҳои бехатариро риоя кунанд ва чӯпонҳо бошад бошгоҳҳои худро аз соҳили рудхонаҳо ва маконҳои селхез барчинанд. зеро агар шумо дар ёд дошта бошед, мо дирӯзам дар ин бора гуфтем ва ҳамин рӯзам дар барномаи ёки суҳбати саҳар хабар дода будем ки дар пайи омадани сел дар Файзобод 2 нафар дирӯз кушта шуданд ки онҳо аз зумраи чӯпонҳо буданд. хуб, ҳамкорони мо ин мавзӯъҳоро дунболгирӣ доранд ва фикр мекунам дар барномаи хабарӣ мо аз боришоти ахир дар манотиқи мухталифи Тоҷикистон наворҳо хоҳем дошт ки пешниҳоди шумо мекунем. мансабдори шаҳри Ногинск дар Русия бо мошинаш 2 муҳоҷири кории тоҷикро дар роҳи пиёда гардпахш кард, аммо то ҳанӯз беҷазо мондааст. Юрий Левахин, собиқ муовини раиси шаҳри Ногинск, 2 муҳоҷири тоҷик Давлатзода ва Саидовро бо мошини шахсияш зер кардааст. муҳоҷирон аз ҷои муайяншуда роҳро мегузаштанд ва ҳодиса бошад рӯзи 15 март ба амал омадааст ва он замон муҳоҷирон аллакай аз он рӯз то ба имрӯз бистарӣ шуданд, вале тавре гуфта мешавад Левахин дар ин муддат боре ҳам ба айёдати маҷрӯҳон наомадааст ва ҳамчунон мақомоти ҳифзи ҳуқуқ низ дар Русия нисбати ин мансабдор парванда боз накарданд. мо кӯшиш мекунем ҷузъиёти ин қазияро дар барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо бинандагони азиз намоем. ва як мавзӯи дигари мо низ рабт мегирад ба Русия. ҳукми додгоҳ таҳқиркунанда аст. рӯзи гузашта додгоҳи шаҳри Серпуховаи Русия ҳукми як нозири минтақавиро барои хунукназарие ки ба марги Ҳувайдо Тиллозода духтарчаи 5-солаи тоҷик боис шуд эълон намуд. мақомоти тафтишотии Русия мегӯянд Георгий Кузнецов 6 июни соли 2017 ба шикояти як зани сокини шаҳри Серпухова дар нисбати Александр Сёмин саҳлангорӣ кардааст. ин зан шикоят доштааст ки Александр Сёмин нисбати духтари вай ҳаракатҳои шаҳвонӣ кардааст. инчунин ба гуфтаи мақомоти рус, ин нозири минтақавӣ аз таҳқиқи ҷиноӣ амалҳои Сёмин худдорӣ варзидааст ва оқибат кор ба қатли ваҳшиёнаи Ҳувайдо Тиллозода анҷомид. вале падари Ҳувайдо Тиллозода ба шиддат аз ин ҳукм норозӣ аст ва мегӯяд мақомоти тафтишотии шаҳри Серпухова ӯро фиреб доданд. чаро Абдусалом Саидов чунин мегӯяд ва додгоҳ нисбати ин нозир чӣ муҷозотро раво дид? дар барномаи хабарӣ барои шумо баъд аз камтар аз 3 соат дигар маълумот хоҳем дод. зимнан қазияи қатли Ҳувайдо Тиллозода аз 10 мубайнтараф идома дорад. ин духтарбачаи 5-сола зодаи шаҳри Кӯлоб рӯзи 20 июли соли 2018 дар назди хонаашон аз майдончаи бозӣ дар шаҳри Серпухова нопадид шуд ва ҷасади ӯро рӯзи дигар дар борхалтаи варзишӣ дар назди рӯи оҳан пайдо карданд ки нахуст таҷовуз шуда буд ва баъдан ваҳшиёна қатл гардид. гузориши радиои озодӣ фоида кард. собиқ маҳбусе ки баъди раҳоӣ аз зиндон чанд моҳ наметавонист аз шуғли аҳолӣ кӯмак пуле бигирад, баъди суҳбат бо радиои озодӣ то як андоза мушкилоташ ҳал гардид.
او همچنین وعده تامین شدن با کار را نیز گرفته است. این هم در حالی است که قهرمان گزارشی رادیو آزادی چند روز پیش شکایت کرده بود که بعد آزاد شدن به هر جایی که برای دریافت کار مراجعت میکرد برای داشتن داغ سودی و با بهانه‌های مختلف پاسخ رد میگرفت. ضمن یک پژوهش اداره حقوق انسان و رعایت قانونیت که میان بیش از 300 زندانی سابق و ناظرین منطقوی انجام شد معین کرده است که بعد بیرون آمدن از زندان بیشتری ها زندگی سخت و پر از مشکل دارند و آنها در اکثر حالت بیکار و بیخانه و بی سند مانده چون آدمان نوع دوم شناخته می شوند. خب در برنامه امروز ما صحبتی دیگر باره سابق محبوس رو پیشنهاد شما خواهیم کرد که بعد گزارش رادیو آزادی با او چه شده است. و در رمضان خون صدقه میکنند. رمضان که ماه عبادت و صداقت است، به باور مسلمانان ثواب هر کار خیری که در این ماه انجام می شود به مراتب بیشتر است و در ولایت ختلان بعضی از آنهایی که امکان صدقه پول و مال را ندارند در عرفه این عید خونشان را میبخشند، یعنی این عمل را بدون پاداش انجام میدهند. میخواهید گزارش را در این باره تماشا کنید، پس بعد کمتر از 3 ساعت دیگر به برنامه خبری ما بپیوندید در همینجا در آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب.